ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТГ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, метавонед ки шумо сурат маълумота дар WhatsApp экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аз киҷо хона, замин, квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи шаҳри Ваҳдат бо нархи арзон срочно. Аз территорияи Файзобод ҳастанд бо нархҳои арзон. Аз тарафҳои шаҳри Бухтар ҳастанд, аз тарафҳои Муъминобод ҳастанд, аз тарафҳои Левакан, Сарбанд ҳастанд, аз тарафҳои Қумсангир, яъне ки ҳастанд Дӯстӣ ва ҳастанд аз тарафҳои Душанбе ҳастанд, аз тарафҳои Рӯдаки ҳастанд, Кӯлоб, Данғара ва дигар тарафҳо. Ва якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон ҳастанд ва аз шаҳри Ваҳдат ҳастанд, аз шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо ҳастанд. Нархҳо сар мешаванд аз вабши нархҳое ки аз 50,000 сомон то нархҳои болора хона ҳастанд. Ва курси имрӯза бошад 120 сомону 70 дирҳам. Дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем ва навора бо диққат тамошо мекунем. Марҳамат, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд дӯстон, ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Шӯри Боло. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат ҳастае ки се хона кардагӣ ҳастанд, ки се хонаи бараку ҳастанд, шкатур монтажиш кардагӣ, болош пӯшондагӣ. се дар хона, дӯстони азиз, гирди хона пол ниход маҳкам, наздикиш дар мактаб, масҷид, мағоза ҳастанд. Мега соҳибшон хонаи хеле хонаҳои барак бо проекти оҷразамон ва шкатурош кардагӣ. Дастрочно мегад мефурӯшад бо нархи 140,000 сомон ҳастад, бо муомила мешавад. Инчунин мегад свечам ҳастад, обшам дӯстони азиз ҳастад, обш фақат мегзаронед, обшам мегад овардагӣ ҳастад, фақат мегзаронед дӯстони азиз. хайрам хеле сайсен хона камтар хай бо мақсад ки меҳнат мекунед, камтар рангу бо дар треза ва дигар корош мондагӣ ҳаста. Ина кӯчаш дӯстони азиз, хай дар барфи сиёка кардиам. хоб, ина бо диққат тамошо кунед, дар ака занг занед. 140,000 сомон ҳастад, боз муомилаи хуб мекунем, мегад срочно сум дар кора. оиди ҳам хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдӣ боша барои шуморо фаҳмидан, ин ҳами рақамҳо мегафон, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо WhatsApp дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Шӯри Боло. Марҳамат, метавонед ки занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Боғи Мирӣ. амиқан маълумот дӯстони азиз, 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки обшим 5 дар хона дорад. 8 сотиқ замин, обшим 5 дар хона. об свет дӯстони азиз ҳастанд. ҳезумхона дорад, ошхона, кухни, дегдонхона дӯстони азиз, дуюта дигар ҳаммом, падва. гирди хона пол ниход маҳкам, хонаҳо ремонт кардагӣ дӯстони азиз. хона мегад бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. Инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% об свет, ошхона, баня, дегдонхона ва ҳезумхона ва дигар чиҳои лозимӣ дорад. Инчунин падвали карон, хонаҳо ремонт калон. дастрочно мегад мефурӯшад бо нархи 350,000 сомон ҳастад, ки боз муомила дорад ва алишам ба квартира мегад мешавад. ягон квартира бошад мегад ба квартира алиш мешавад ва сумаки 350 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои тисел дасти ахираш 2915 рақамҳои дастишон кор мекунад. дуюмаш рақамҳои расти ахираш 56, ина рақамҳо кор мекунад, инаш дар WhatsApp дорад. дӯстони азиз, боз як бор дигар адресшам мегирем, ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ. ҷои беҳтарина мегад, ҳамачи дар наздикиш ва даврӯзаи навзадагӣ, гирдаш полни маҳкам. оиди хона агар ягон адресша нафаҳмида бошед, ягон маълумоти иловагии хона агар шумо барои аниқтар кардан, дар ҳамин рақамҳо мегафон, дар рақамҳо тиселшон занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмода метавонанд ва арзонам мекунанд. барои конкретна харид дӯстони азиз, яъне ки мақсад ки муомила мешавад, ҷустҷӯи нағза мегӯяд бе ягон таъриф. метавонед ки худтон бо як бор дигар занг зада ҳамаша аниқ кунед. марҳамат. ва шахсоне ки хонаҳои фурӯшӣ доред, квартира, замин, мошин хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болода ҳастанд 20 WhatsApp, имо, Telegram рӯй кунед, мо рекламада мемонем. лайка дӯстони азиз, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, тарафи политехникум дӯстони азиз, колхози коммунизм. ҳами хеле маълумото. агар ягон ҷо ки нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метавонам.
3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардаги аст ки хонаҳош мегӯяд ремо дорад, фақат суратҳои берунша доруш нестанд ки ремо дорад. пеши мактаби 74 дӯстони азиз, садик, майдони варзишгоҳ, балниса, магазин ҳама чӣ мегӯяд дар пешаш. ин неҷа мактаб да намедонам бо суратшам гирифтиям. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, тарафи ноҳияи Синём, тарафи политехникум, колхози коммунизм. 3 дархонаи хати кухонӣ ҳамон мегӯяд, ҳамаш ҳоҷатхонааш ҳастай бари мактаби 74. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 410 000 сомон аст. бо мегӯяд муомилаи хуб дорад. оиди хона бо ягон маълумот хӯн ягон саволу зиёдӣ боша барои аниқтари шумо кадам дар рақамҳои поёмда аст ва вилои рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд. ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ марамад занг занед. дӯстони азиз, одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфта бошед тамошо мекунед, агар ки наёфтед маъқули хона аз видео ки дар кор аст то кадом сомона дар комментария мо нависед ки аз видео лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мегӯем. танҳо дар комментария нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбурда. хоб дар кадом кӯча кадом маҳаллаша бухту маълумот дӯстон маълумотшо мегирем. ноҳияи Данғара дар Шаҳбур 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардаги аст. хонаҳош ремо дорад. 8 сотиқ замин 4 дархона ҳамин маълумота соҳибшо наистаем. баня пания дӯстони азиз ҳамаш ҳамон дар дурини хона аст. калидор малидор ошхонаш кати хонаҳо чӣ карактум ремо дорад. нашод об свеча бухту анин қадам меписен ак свет басаст обуш ака намедонам дӯстони азиз Шаҳбурда ва дастирош намефурӯшам мегӯяд бо нархи 110 000 сомон. инам хе хона ба фирма хонаҳош ҳамаш ко ремонт надорад, не ки бо анин қадам мегирем 110 000 сомон аст. ина рақамҳои мегафони соҳибшон дар Данғара деҳаи Шаҳбур. шахсоне ки маълумоти иловагӣ аниқтар ки хоҳед агар фаҳмидан дар поён занг занед. тоқа рақамҳои ватсап надорад марамад. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна фурӯшӣ. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи тоҷирон. дӯстони азиз, канечкаи маршрути 19 14 56 ва 45 шаҳри Душанбе тарафи Сино мешавад, тарафи дӯстони азиз тоҷирон канечкаи маршрути 19. бохай маълумоти пурраша мегиред. квартира бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира аст дар сеюм мошина қарор дорад 44 квадрати метр. ремонтош ремонтои беҳтарин дӯстони азиз, ремонтиш нав кардагӣ бо чизи чораш фурӯхта мешавад. мақсад термису пермису хеле чизои лозими ҳамаши аст. хоб дастирош намегӯяд мефурӯшем бо нархи 420 000 сомони аст. нархи квартира бо муомила мешавад. харидори конкрет набошад мегӯяд муомила савдош дар назди квартира. дӯстони азиз, чанд ки маълумоте ки мақсад соҳибшон расонда буд мо ба шумо мақсад фаҳмондем. шахсоте ки маҳқул боша оиди квартира бо ягон маълумоти иловагӣ хоҳен дар рақамҳои поёмда занг занед, лайка занед. касе ки квартира, мошин, хона дорад барои фурӯшӣ дар рақамҳои ватсап реклама мекунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки Қумсангида ҷамоати Махтумқулӣ деҳаи Ҳабибовод. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот, яъне ки Ҷайҳунда. дӯстони азиз, чизе ки дар навор дестед ҳамин хона аст. хонаи коробка аст, 6 сотиқ замин аст. қати ҳамаш мегӯяд тақрибан қариб 8 дархона. дӯстони азиз мегӯяд хона коробка аст, хеле барак якқад рехтагӣ аст. 6 сотиқ замин дӯстони азиз, 8 дархона. мақсад ки қати калидои майдош кади ҳамаш кади қоидавӣ аст. хоб даруни хона дӯстони азиз мақсад ки ремонт кардагӣ нест. хеле хеле навор дестен об свет мегӯяд гузарондагӣ дӯстони азиз бе ягон камбудӣ. чизе ки дар навор дестен нархаш мегӯяд 120 000 сомони аст. боз муомила дорад. ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангӣ, ҷамоати Махтумқулӣ деҳаи Ҳабибовод. дӯстони азиз, ина рақамҳошон аст. марамад метавонед ки занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 7 километр норафта. дӯстони азиз, лаби роҳ мегӯяд. бохай маълумоти пурраша дӯстони азиз хитон мегирем. шаҳри Душанбе орионто тарафи аэропорт. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад 37 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ, термис дорад. хона мегӯяд дӯстони азиз ремонтои хуб аст. отопление мегӯяд дорад. дӯстони оби хунук гарм мегӯяд мегзарад. об аст дӯстони азиз. инчунин свеча мегӯяд пастеняй назди мактаб, садик, бозорча, поликлиника дар пеш дӯстони азиз. хоб дом мегӯяд дӯстони азиз 4 этажа аст. дар сеюмаш қарор дорад жилмастив.
пеши мактаби 36 тавдасун аст ориенту повороти аэропорт поёнтарак тарафи 7 километри норафта лаби роҳ дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 450,000 сомон нархи квартира аст бо муомилаи хуб дорад 450 муомила савдош мегад дар назди квартира ин квартира мегад тоқа суми хӯлияи мақсад ки алиш намешавад лекин муомилаи хуб дорад дӯстон аз ин рақамошон ҳастаи мегафон шахсоне ки мехарем маромат занг занед аз шумо хоҳиш ки навори моро падилсаш канед ва лайкотон назанед дареғ надорем мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар шаҳри қурғонтепа дар леваканда яъне ки сарбанд пешина кӯчаи истиқлол дӯстони азиз 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хонаҳош мақсад ки беремонта коробкаи трезаҳош болош пӯшондагӣ дӯстони азиз дар шаҳри левакан яъне ки ҷамоати туёш кӯчаи истиқлолда хоб як калидори калон дӯстони азиз як ҳуҷҷатхона як ҳаммом ва ду дархона қатъи калидораш нархаш 115,000 сомон аст дар шаҳре ки левакан ҳозира номуш номи пешинаш сарбанд 115,000 сомон аст бо муомила дорад ин хонаи арзон чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед 115,000 аст ки бо арзон мешавад хай камтар рангу бор мекунед медорен зиндагӣ мекунед дӯстон аз ин рақамошон аст мегафон шахсоне ки дар кор аст маромат занг занед маълумоти пурраниша худтон гиред мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар дар маркази шаҳрда шаҳри қурғонтепа дуруни шаҳрда яъне ки дӯсти халқуда маркази шаҳрда дӯстон аз ин духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад 46 квадрати метр боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва инчунин дӯстони азиз мақсад ки кондитсионер дорад якта телевизори калон спални гарнитур мошинкаи либосшӯӣ хоб пеши литсеи яъне ки гимназияи аминҷон пеши мактаб садиқ дар пешаш ҷои беҳтари дӯстони азиз бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад лекин ҳамин чизое ки кондитсионер телевизор хали чизо спални ҳамин чизо қатъиш места нархи квартира 350,000 сомон аст боз муомилаи хуб дорад ин рақам мегафони соҳибшон аст маромат занг занед маълумотша гиред мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардед аз ноҳияи муъминобод хона дар ноҳияи муъминобод дар ҷамоати чимтол дӯстони азиз пеши мактаби навда хоб 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хона коробка беремонта дӯстони азиз даруни хонаҳош мегад 5x5 яктагаш 3x5 яъне ки дуруш калон аст якташ хонаи 5x5 якташ 3x5 ва яктага дӯстони азиз калидор дорад мегад ҷои баняшам мегад мондагӣ аст дар дуруни хона метавонед кунен хоб хай мақсад ки стяжка шебед ҳамаш овардагӣ дӯстони азиз чизои лозимиш кардагӣ аст бо дигар шахто мекунен ва дӯстони азиз яке бо хай рафта аз пеш бинед ҷош ки мақбул шуд нархша арзон мондаган соҳибшон срочно мегад сум дар кора алишам мегад мешава метавонед ки вариантура пешкаш кунед нархи хона бо сумаки 89,000 сомон аст боз муомила дорад ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраниша гиред мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон срочно қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати ҷӯягарон дӯстони азиз шаҳри ваҳдат ҷамоати ҷӯягарон дӯстони азиз ҳаминҷа як маълумотош кам аст ки ҳамин чанд сотиқ буданша нагуфтям соҳиби хона чанд сотиқ замина нагуфтям хай худтон мақсад ки мепурсед ҳамин хонааш на хонаи мақсад ки падвалдори хеле проектҳои нав кардем намедонам 2-3 дар хона аст хона коробка аст сохтмонаш нопра хоб нархаш ҳамагӣ навистиян соҳибшон маълумотча 55,000 сомонӣ ина хонаи арзон шаҳри ваҳдат ҷамоати чимтол дар территория ки об аст истифода инаш аниқада худтон мегиред ина рақамҳои соҳибшон маромат занг занед касе ки хона замин дорад барои реклама дар рақамҳои WhatsApp рӯйтон реклама мекунем ин буд аввори имрӯзаи мо то видеои